дар чорабинии фарҳангӣ фароғатии шаби дар осорхона ки ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил 2021 эълон гардидани шаҳри Душанбе баргузор шуд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорату идораҳо ва муассисаҳои гуногуни кишвар иштирок намуданд. Зикр шуд ки баргузории чорабинии фарҳангӣ фароғатии шаби дар осорхона имсол ба таҷлили як қатор ҷашнҳои муҳими миллию давлатӣ рост омада ба фазои фарҳангии мамлакат шукӯҳи дигар зам мекунад. Зимни суханронӣ роҳбарияти осорхонаи миллӣ иттилоъ доданд ки имсол чорабинии шаби дар осорхона бори аввал 30 барномаи гуногунро дар бар мегирад. Барои иштирок дар чорабинии шаби дар осорхона садҳо нафар сокинону меҳмонони пойтахт ҷамъ омаданд. Бояд гуфт ки шаби дар осорхона анъанаест ки дар аксар кишварҳои ҷаҳон роиҷ аст ва он як қисмати чорабиниҳо бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо мебошад. аз рӯи анъана дар ин шаб дари осорхонаҳо боз ва воридшавӣ ба онҳо ройгон аст. ва зикр намуд ки чорабинии байналмилалии шаби дар осорхона иқдомоте мебошад ки ҳадафи асосии он ин ҷалби тамошобини бештар ба экспозитсияи осорхона ва инъикоси имкониятҳо барои бардоштани фароғати фарҳангӣ ба аҳли ҷомеа мебошад. бахшида ба эълондошти Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ дар ин шаб як барномаи алоҳидае ки ҷадид аст ва пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст. ин ҳам бошад гӯшаҳои кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ мебошад ки ба монанди ҷумҳурии Ӯзбекистон, Беларусия, Федератсияи Русия ва дигар кишварҳо гӯшаҳои худро дар ин ҷо инъикос намуданд. чорабинии фарҳангию фароғатии шаби дар осорхона имсол барномаҳои гуногун аз ҷумла дастоварҳои меъмории Тоҷикистон дар давоми 30 соли истиқлолияти давлатӣ, озмуни қироати шеър, намоиши ҳунарҳои дастии мардумӣ, озмуни акси беҳтарин ҳунари рассомӣ ва ғайраро дар бар мегирифт. ҳамчунин дар ин чорабинӣ филми ҳуҷҷатӣ таҳти унвони Тоҷикистон кишвари сайёҳӣ пешниҳоди тамошобинон гардид. дар маҷмӯъ барномаҳои ин чорабинӣ ба ҳамаи қишрҳои ҷомеа нигаронида шуданд. яъне дар ин шаб аз тамошобинони хурд то бузург вобаста ба синну сол барои худ барномае пайдо намуданд. бояд гуфт ки ҳамасола ин иқдомро дар 120 кишвари олам 30 000 осорхона амалӣ менамоянд.